ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаш шумо мекунем. мошинҳо беҳади бад арзон аста, ай 7000 сомон сар мешавад ки пешкаштон мекунем. чӣ мошине ки шумо гуфтем дар ҳамин ҷамъ ҳастае ки мо ҷудо карда гирифтем. видеонаворро бародарон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависем ки чӣ хел мошино хариданем. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешниҳод мекунем. агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорен, метавонем ки дар номераи WhatsApp имо рӯй кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. видеонавори моро бародарон дар имотон падилиста кунем, мо бошад навора сар мекунем. то охираш тамошо кунем, ай нархҳои мошинҳо бо хабар шавен. марҳамат, рафтем. Якка мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз Opel Astra F ҳастае. хачбек, соли бароишуш 1996 солае. судишвориш бензини, хоилаи мошин умуман газадагӣ нестае. объем моториш 1.6, коробкаш механика, 4 балони нав дорад, задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин рости гап хоб буд мега соҳибуш, яъне ки чун дар Россия буда мошина ҳеҷ канеса ҳайкана, ба ҳамин сабаб мефурӯше гуфтага ки хадлавоям дорад. монитор, телевизорам дорад ки 4 балоншам чӣ хеле гуфтум соза хадлавоям дорад, ягон ҷош сарапина надорад. мошин дар шаҳри Ҳисор қарор дорад. дар шарора дар уртабоз фурӯхта мешавад бо нархи 28000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. рақамошон дар поёни видео WhatsApp-ам дорам, метавонед дигар маълумоти пурраша гиред. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс дӯстони азиз ки полни худ объёмни кардагианша. соли бароишуш 1996 солаи судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моториш 8 литра, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 балони миёна дорад ки хаддавой ҳастай, пӯшидагӣ надорад. мошин кондитсионер дорад, кор мекунад. тонировкаш то моҳи сентябра. мошин ягон сарапина надорад, гуфтага беҳтаринай. дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 42000 сомонае ки бо савдо ҳам мекунем, гуфтагиай арзон мешавад. марҳамат, метавонед дигар маълумотша гиред. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстон Opel Astra F ки дар кузуфи караван. соли бароишуш 1995 солае, светош сирхае. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моториш 1.6 литрае ки коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад, задагӣ пӯшидагӣ надорад, хадлавоиш нав кардагӣ. кузуф 100% мега, ягон ҷои ланҷарош хафидагӣ нестае. мошин дар пойтахтае дӯстон, дар шаҳри Душанбе. нархаш 26000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. рақамошон дар поёни видео, метавонед дигар маълумотша гиред. чорум мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz бародарони азиз, соли бароишуш 1999 солаи судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моториш 1 литрае, яъне ки кам масрафае, коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникае мега соҳибуш. мошина ҳуҷҷатош ками бад мондагиай, нагуфтиян чанқа буд меша мега ба қарибӣ. дигар маълумоти пурраша бо телефон мефаҳмонем, гуфтааст кадоме ки харидоре занг зананд. мошин дар шаҳри Душанбе, нархаш 10000 сомоние ки бо савдо ҳам мешавад. кадометон харидор бошед, дар ҳамин рақамошон муроҷиат кунед ва маълумоти бештарша гиред. панҷум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дӯстони азиз, як караван ҳастае ки свети сиёш ҳастае. соли бароишуш 1991 солаи судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моториш 1.6 литри, простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникае, гуфтагиай соҳибуш, яъне ки кор мекунад. мошин 2 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, дигар ҳама ҷош 100% аст. гуфтад ҳамин маълумот равон кардиян. мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. нархаш 15000 сомоние ки бо савдо ҳам мекунем, гуфтага ки намедонам мошин арзон аст. дӯстон, агар то ҳамин видеои мо баромадан агар нафурӯшанд, метавонед ки шумо хареша. шашум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстон Daewoo Tico ҳастае ки соли бароишуш 1997 солае. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объём моториш
1 литри простой камасраф. Коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникае ки 100% кор мекунад. мошина ланҷероша мустаҳкам кардагӣ гуфта ягон ҷош даридагӣ ва пӯшидагӣ надорад. мошин 100% гуфтага балонош миёнаи хадавой дорад. газу бензинаш 100% кор мекунад. маълумоти бештараша бо телефон мефаҳмонем гуфтагиай. мошин дар душанбе нархаш 10500 сомония бо савдо ҳам мешавад. кадом метавонед харидор бошед, рақамошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гиред. автомошини фурӯшӣ. автомошини фурӯшии навбатии мо дӯстон ваз 21 ҳастае ки бардорем ки хоҳиш карда буданд. ба хотири ҳаваё мондем, вибрат кардем. соли барояш 2004 ки судишвориш бензини холияй мошин бензин кати гаштагиай. объём моториш 6 литра. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки центра замока аккумулятори нав дорад. 4 балони нав хадавой ҳастай. мотор соат бори кор мекунад. коробкашам 100%. 1 сола ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. мотори 1.616 будааст, яъне ки 100% кор мекунад. дар 100 километр мега, яъне ки 7-8 литр расход дорад. яъне ки ҳамин хел маълумот додагиан. мошин дар шаҳри душанбе ҳастай. нархаш 17000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад. марҳамат, дигар маълумоти пурраша гирем. автомошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 бардони азиз, соли барояш 2006. судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Toyota Corolla объём моториш 1.3 литри простой, яъне камасраф астай. коробкаш автоматай. свети раднои хучай 4 диска, 4 балони нав хадавой дорад. дигар маълумоти пурраша бо телефон мефаҳмонам гуфтагиай. мошин дар ноҳияи ёвон қарор дорад. нархаш 47000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад. дар ҳамин номерошон имо ватсапам дорам гуфтагиай. кадоме ки харидорай нависа ё ки занг занад, дигар маълумоти пурраша метиҳем. кадоме ки мехарад аниқ бошад, муомила дорад. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед, бештар маълумотша гирен. агар шумо мошини фурӯш дошта бошед, дар ватсап имо равон кунед. мегзарем ба наҳ мошини фурӯшӣ. наҳ мошини фурӯшии бардорон Opel Astra F хатчбек свети сафедиш астай. соли барояш 1994 солай. судишвориш бензини холияй. мошин газ надорад гуфтагиай. объём моториш 6 литра. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникаи 4 балони миёна дорад. хадавой ҳастай. хай маълумоти бештараша дӯстон хитон мегирем, маълумотша кам мондагиан. мошин дар ноҳияи ёвон қарор дорад. нархаш 24000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад. кадоми харидори аниқ бошад мега соҳибаш. муроҷиат кунад, дигар маълумотша мефаҳмонем ё ки мошина биай пеш бинам, савдо мешавад. вариантҳои алиши ҳам дорад, метавонед варианти худтона пешниҳод кунед. рақамошон дар поёни видео. даҳ мошини фурӯшӣ. ваз 2109 дӯстони азиз, маладёжни кардаги ҳастай. соли барояш 2003 ки судишвориш бензини холияй. мошин умуман газ задагӣ нестай ки 4 балони нав, 4 диска. хай дигар маълумоти бештараша бо телефон мегирен. мошин то моҳи январа ҳуҷҷат кардагӣ ҳастай, дорад срок. дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 12000 сомона ки дӯстон нашод арзон ягон чи гуфтагӣ нестай, не ки мошинча тенҷи бадай гуфтагиай, яъне ки кадоме харидор бошад мошина биай пеш бинад, бо телефон савдо намешавад. марҳамат дӯстон, дигар маълумотша гирен, лайкоту намонед. чӣ мошине ки дар кора дар комментар нависед, мо ҷудо карда ба шумо мемонем. 11 мошини фурӯшӣ. Chevrolet Lacetti дӯстон, соли барояш 2007 солай. судишвориш бензини холияй. объём моториш 1.6 простой. коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. 4 балони нав, 4 диска ҳастай дӯстон. мошин бе ягон камбудия, задагӣ пӯшидагӣ умуман надорад. 1 сола ҳуҷҷат дорад, кондитсионер дорад, кор мекунад. моторош 100% хадавой кардагиай. 4 дар электропакет, мултирулшам кор мекунад гуфтагиай. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 37000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад, кадоме ки харидор бошад.
рақамҳошон дар поёни видео бардорам кадом метавонед агар харидори аниқ бошед метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти бештарша гиред. 12 мошини фурӯшӣ. 12 мошини фурӯшӣ навбати мо дӯстон як таи дига Daewoo Tico ҳастае ки соли бардошташ 1997 солае судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Объем моторш як делитри простой каммасраф коробкаш автомате дӯстон. мошин дар ҳолати хуби техника 100% электропакетае дӯстон, ходовой дорад. як моҳ пеш мега мотор кардем мошина. мошин дар шаҳри Иста Равшан қарор дорад. нархаш 9000 сомония ки бо савдо ҳам мешавад. кадом метавонед харидор бошед рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумотша гиред. агар шумо мошини фурӯшӣ хона замин квартира чизе ки барои реклама доред дар номерои имо ватсап рӯй кунед, мо реклама мекунем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.